лучше биёд дар батли мо иштирок накунен. Мумкин ки дар комментариҳо бигӯянд ки шинаб зад, лек галасаваниёда вроди дар ютуб навик задагӣ. Концерт надонам барои чӣ меравад. Агар ки просто так барои лучше нара рэп хондан қати рэп пеш намерава. доруҳои алҳадая дар шакли равған ва капсула ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад. доруҳо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред. Пас ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои соф савдо. Агар ки шумо ба варзиш машғул бошед, метавонед аз протеинҳо ва гейнерҳои соф савдо истифода баред. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург аз 1 то 2 соат мебошад. доставка барои дигар шаҳрҳо бошад аз 1 то 2 рӯз. аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ. Поён дар номера даҳум бинависем 20 сомаро мефаҳмонатуна чӣ хел кор кунед. Яъне агар 20 сома кор кардем ишиде. Кадоме намедонам, мо уже барои батли сол одаморо ҷамъ кардесем ва қариб уже 29 нафар шид ва 32 нафар шава уже жеребиёвка мекунем ва рӯзои батла аниқ мекунем. ҳозиражда батл ягон спонсор надора, яъне ҳозиражда аму айфхо чанд сум мешава ва монетизация чанд сум мешава, суми аму приза ва суми ойликои судиёро ҷамъ мекунем ва сиёмкаро хидмат мекунем. Бачаҳако хати мумкин сиёмкамон крутой наёяд, так как оператор коргар нест. Хай бо ҳаракат мекунем ки ягон кори зурш кунем. Ва бисёриҳо гуфта буданд ки минусотон проблем ниянд, минусотон скучниянд, хелиянд ва ҳамвора гуфтанем ки лучше биёд дар батли мо иштирок накунен ва кадоме ки тоқат карда буд ина 10 та минус ай чейз заказ кардем сос кард ва раҳмат дар чейз барои кора тез буд карданаш ва ина 10 та минуса пешкаш мо мекунем. охири видеода ҳамаи минусоан марҳамат кунен, гӯш кунен, кадомеш махултонай асоби намо иштирокчиҳои батл бигирен, истифода барену коробора бинен ва чтобы видео не интересно нешавад, дар бораи вазъияти рэп камтарак метавонем суҳбат кунем. ҳафтаи гузашта рэпи тоҷикӣ бигем ягон чизи крутой надошт ба ғайр аз короборе ки обсуждение батли навики шнапс шид. бисёриҳо гуфтанд ки дар батл шнапс зад, лек барои бачакое ки камтар синну солшон ай 23 боло буд ва гуфтанд ки навик зад. барои ҳаму иҷода дута лагер шудаги, лагери плюс 23 минус 23 ва минус 23 так как одамош бисёранд, поэтому галасаваниёда мумкин ки дар комментариҳо бигӯянд ки шинаб зад, лек галасаваниёда вроди дар ютуб навик задагӣ, дар инстаграм шинапс. В общем, Ҳусейн абишат кард ки олд скул мепурса мненияшона ва видео карда мепартояд ки бридай. ва дар рэпи тоҷикӣ ҳафтаи гузашта, яъне дина уже собития ҳамин буд ки акаи Исмоил, Мастер Исмаил ден рождение дошт ва концерти Сиван гузашт. дар концерти Сиван бениҳоят треко момент дагалда буданд, чотки буданд. именно ҳаму треко клубни буданд, барои ҳаму популярни шида буданд ва треко реально качат кардан. мухлисо камтарак сестар буданд, мухлисо камтарак движения надоштанд. в общем концерт рафтан рост содагӣ тамошо доштанд. яъне мухлиса совет доданд дар кора ки концерт ки рафти ҳайкал наша, рафти ё трекша аз ёд бидони қафош бихони, ё ки трекҳоро аз ёд карда бараш, то би кайф кунӣ. ту концерт намедонам барои чӣ меравад. агар ки просто так барои лучше нара ҳам видеошем бира тамошош кар. совет нахели ва тамом рэпи тоҷикӣ дач шевони интересни шидагие ки ҳичи надора, абсолютно ҳичи надора. аста ягон дилу гурда дор ки бигира рэпи тоҷикиро камтар собития созад куна. як бор хитон анализ кунем, дар рэп ҳичи нест. рэп хондан қати рэп пеш намерава. бо мегумтон рэп хондан қати рэп пеш намерава. рэперои на рэп хондесанд, ҳар рӯз рэп ромадесай. и где они? ҳо ютуб шондай.
Я-то платформа дар кора ки, чтобы хамаш да яҷо бошану, ҳоз ман намегӯисам барои RAP.TJ не, RAP.TJ ҳозир системаош вообще систан одновременно 10 кас бидрояст, сервер меғалта, барои ҳаму зур RAP.TJ намераса ҳозир ашта репи тоҷикида. Вопрос афтесам ки платформа дар кора ки ҳамаи репо да ҳамуҷа бошанд, чтобы бидони ки ҳозир ашта ки зур афтса ва ҳамаша як гӯш кини. Подряд топ бошад, ками афта гӯш кини, яъни то, что ссылка дар кора иҷа бидрояд, бояд бидрои, уҷа бидрои. Короче, репи тоҷикиро фикр мекунам неинтересни ютуб кадестай, чунки ҳар як кас отдельни республика хича дорад дар ютуб ва ин чиз зарарша ба реп мерасона. Яъне реп бояд единая община боша ки уҷада баъд бини чӣ гап шидестай. Солҳои 2015 то 2018-19 барои чи и қаг интересни буд, барои ки обсуждения буд, ой наи топ дарафса, ой наи хели кад, ой наи да комментария хели нафса, ой наи да пабликча дира хели ҷавоб дод. Ани то, что да stories отметить мекуна, у фораш поделиться мекуна, фораш ҳеч. В общем, нам хели ҳамин ситуация ягон хели кана кора ки интересни шава ва дили гурдадор марҳамат бигирин, репа интересни кунин. Агар ки бигин мо барои чӣ намекунем, мо метавонем як моҳ интерес кунем, моҳи дигара полни ба фук мезанем, барои ки бюҷет иҷа дар кора. Ва ман план кардам ки то 1 миллион сомонӣ ҷамъ накунам, репа намерасам. Ва 1 миллион сомонӣ где-то 1 сола бюҷети репа. Яъни 1 миллион сомонӣ дар 1 сол репа интересни мекуна ва реперои наву, чеҳраҳои нав пайдо мекуна ва ҳамаи шоу, ҳамаи чиз создават карда мешавад ва ҳар рӯз ягон собития дар реп мешавад. Ҳар рӯз определён хит кардем. Шумо дар бурдборӣ хай тамошо кунен, битора гӯш кунен ва дар комментария фикротона бинависен. Барои бисумара кор кардан дар поён номере дар телеграмаш бинавис, бисумара мефаҳмонад та чӣ хел кор кунем. Хай. Chase Beats.
Chase Beats.
Chase Beats. Chase Beats.
Drive beats. Drive beats.